ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. 8 октябр Президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин бо сафари давлатӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин дар доираи сафари давлатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо нишони эҳтиром ба таърихи давлатдорӣ ва фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. 8 октябр Президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин бо сафари давлатӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нишони эҳтироми баланд меҳмони олимақомро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири ташрифи давлатӣ меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Русия ва шиорҳои тараннумгари дӯстии мардумони ду кишвар оро ёфта буд. барои истиқбол роҳрави сурх густурда шуда афсарони горди фахрӣ аз ду тарафи роҳрав саф орустанд. зимни суҳбати кӯтоҳи баргузоршуда сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Владимир Путин доир ба барномаи сафари давлатии Президенти Федератсияи Русия ба Тоҷикистон, иштирок дар ҳамоиши Осиёи Марказӣ Русия ва ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил табодули назар намуданд. ёдовар бояд шуд ки 9 октябр сафари давлатии Президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин ба Тоҷикистон идома ёфта, нимаи дуюми рӯз ҳамоиши Осиёи Марказӣ Русия баргузор мешавад. ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иштирокдори иттиҳоди давлатҳои мустақил рӯзи 10 октябр доир хоҳад шуд.
با мақсади дар сатҳи баланд баргузор гардидани чорабиниҳои муҳими сиёсиву байналмилалӣ шаҳри душанбе ба таври ҳамаҷониба барои қабулу пазироии меҳмонони олимақом омода гардидааст. Кӯчаву хиёбонҳо, иншооти муҳими пойтахт ва майдонҳо бо тарҳу намои идона ороста шуда, сатҳи баланди амният, хизматрасонӣ ва муҳити дипломатӣ таъмин гардидааст. исмоил соҳибназариён гузориш медиҳад. душанбе мизбони чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ. дар арафаи баргузории як қатор чорабиниҳои муҳими сатҳи баланд, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба таври ҳамаҷониба барои пазироии меҳмонони олиқадр ва баргузории ин чорабиниҳои сиёсиву байналмилалӣ омода мебошад. аз 8 то 10 октябри соли 2025 дар шаҳри Душанбе силсилаи вохӯриҳои муҳими байналмилалӣ баргузор мешаванд, ки Тоҷикистонро ба маркази муколамаҳои сиёсиву иқтисодии минтақа табдил медиҳад. дар шароити ниҳоят ҳассос ва мураккаби ҷомеаи ҷаҳонӣ баргузории чунин чорабиниҳои минтақавию байналмилалӣ боиси аз як ҷониб ифтихори миллии ҳар як шаҳрванд бошад ва аз ҷониби дигар бошад ин масъулияти тамоми ниҳодҳои давлатиро тақозо менамояд ва шаҳри Душанбе ба яке аз маконҳои бисёр шинохта, маконҳои сиёсӣ ва маконҳои ҳалли масъалаҳои глобалӣ шинохта шудааст. боиси ифтихор аст, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор, амн, ором, сулҳофар дар байни кишварҳои минтақа ва ҷаҳон мавқеи хоса дорад. шаҳри Душанбе барои пазироии ҳайатҳои расмӣ, роҳбарони давлатҳо ва иштирокчиёни чорабиниҳои сатҳи олӣ бо зебоӣ, тартибу низом ва муҳити дипломатии хос омода шудааст. кӯчаву хиёбонҳо, майдонҳо ва иншооти муҳими пойтахт бо нишонаҳои рамзии ҳамбастагӣ ва дӯстии халқҳо ороста шуда, сатҳи баланди амният, хизматрасонӣ ва инфрасохтори муосир таъмин гаштааст. 9 октябр Душанбе мизбони саммити дуюми Осиёи марказӣ ва Русия мегардад, ки дар он президентҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, Узбекистон ва Русия ширкат меварзанд. дар ҷараёни ҷаласа роҳбарони кишварҳо масъалаҳои муҳими таҳкими ҳамкории бисёрҷониба, рушди иқтисоди минтақавӣ, таъмини амният ва мубориза бо таҳдидҳои муосир, аз ҷумла терроризм, экстремизм ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирро баррасӣ мекунанд. душанбе ҳам як бор дигар исбот менамояд, ки дар ҳақиқат имрӯз ба як маркази бузурги байналмилалӣ барои гузарондани ҳамоишҳои бузурги вардиши, сиёсӣ, фарҳангӣ байналмилалӣ мубаддал гардад. сокинони шаҳри Душанбе бо як масъулияти баланд барои гузарондани ин чорабинӣ омодагӣ мегиранд. бубинед, имрӯз Душанбе дар ҳақиқат ба як шаҳри гулҳо мубаддал гаштааст ва як вижагии шаҳри Душанбе имрӯз аз он иборат аст, ки барои меҳмонон, яъне ки хориҷоне ки меоянд, хо сиёсатмадорон бошанд, хо рӯзноманигор, коршиносон бошад, имрӯз Душанбе омода аст. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои инъикоси ҳамаҷонибаи ин чорабиниҳои сатҳи олӣ дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон маркази матбуот ташкил гардидааст. дар он наздик ба 400 рӯзноманигори дохиливу хориҷӣ барои инъикоси ҷараёни чорабиниҳо фаъолият хоҳанд кард. марказ бо лавозимоти зарурии техникии муосир, аз ҷумла компютерҳо барои навиштани матн, таҷҳизоти сабт ва танзими садову видео, дастрасии интернети баландсуръат ва дигар инфрасохтори иттилоотӣ таъмин мебошад. ҳамзамон мақомоти масъул ва сохторҳои дахлдори ҷумҳурӣ барои таъмини сатҳи баланди ташкиливу амниятӣ, қабулу пазироии меҳмонони олиқадр ва фаъолияти самараноки намояндагони воситаҳои ахбори омма тадбирҳои зарурӣ андешиданд. бо баргузории ин силсилаи чорабиниҳои муҳими сатҳи олӣ, шаҳри Душанбе бори дигар нақши худро ҳамчун маркази муҳими сиёсиву дипломатии Осиёи марказӣ ва платформаи муколамаи масъалаҳои глобалӣ собит месозад. истиқлоли давлатӣ имконият фароҳам овард, ки таҷдиду азнавсозии роҳҳои нақлиётӣ ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон гардад. роҳи Данғара-Гулистон, ки бунёди он бо маром идома дорад, яке аз тадбирҳои ҳукумати кишвар дар ин самт мебошад. Заробиддин Ширинов
از جریان کارهای ساختمانی در راه دنقره گلستان گزارش می‌دهد. در دوران صاحب استقلالی محض با شرافت توجه و غمخوری‌های پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر و ناحیه‌های جمهوری بنیاد نقب‌ها، پل‌های معاصر جوابگوی پرره به استانداردهای سطح جهانی و تجدید و از نوسازی راه‌ها تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شود. بنیاد قطعه راه اتومبیلگرد دنقره گلستان که در مسافه 49 کیلومتر از جانب حکومت مملکت در دایره لایحه نمایشی دالان سبز از نوسازی کرده می شود، نمونه واضح این گفته است. لایحه از جانب مرکز تطبیق لایحه‌های تجدید راه‌ها عملی گردیده، کارهای ساختمانی 10 ایول سال روان آغاز گردیده، عین حال طبق جدول کاری با مرام ادامه دارند. در این قطعه ساختمانی رفت کارها برای ساختن مخزوطون‌های ضربوی و برای راه دو قبطه که در کیلومتر سیوم این شاهراه ساخته می شود و اینچنین قالب‌های برای آماده نمودن و ساختن جویبارهای آهن و بیتونی برای کناره‌های راه تیار شده است و در این قطعه ساختمانی دیوارهای محافظه‌ای آهن و بیتونی قرار گرفته است که در این مسیر همه روزه رفت کارهای ساختمانی از طرف فرمایشگر و هماهنگساز مشورتچیان سطح و صفت کارها نظارت کرده می شود. به حالت امروزه کارکرد مواد کارنشایم، خاکتپه راه، ساختمان پلها، قبورها و راه دو سطحه، استحصال مخزوطون آهن و بتونی، کوچانیدن خط علاقه و برق بلند شدت، نصب کارخانه‌های بتونبراری، ارماتوره، تأمین قسم‌های زواد اسفالت بتونی، نصب کارخانه استحصال سنگ و شغل و آزمایشگاه زمانوی با پیشرفته‌ترین تجهیزات به راه مانده شده است. طبق نقشه کارهای ساختمانی همروزه با جلب کارگران محلی و خارجی با استفاده از 125 عدد تکنیک و تجهیزات راهسازی جریان دارد. طبق لایحه راه دنقره گلستان که سالهای 30 ساخته شده، سالهای 1970 تجدید شده است، اولین راه اتومبیلگرد در تاجیکستان خواهد بود که عنصرهای مطابق شوی به تغییریابی اقلیم و طرح مخصوص را در بر میگیرد. راه دو قطاره موجوده تا 4 قطار وسیع کرده شده با مقصد بهترکنی اینفراساختور سریراهی ساختمان خانه مادر و کودک، بازارچه‌های موسمی، حاجتخانه زمانوی با در نظر گرفتن شخصان دارای امکانیتشان محدود، راه ولوسیپدرانی، چراغان‌کنی کنار راه، ایستگاه‌های نقلیاتی و نمایشی پرکنی ماشین‌های برقی نیز پیش بینی شده است. در دوره لایحه مذکور تجدید و از نوسازی 49 کیلومتر راه، ساختمان دو راه دو سطحه، تکیه دیوارها، پل، گذرگاه‌های زیرزمینی و چاروا، قبورهای آبگذر و راه‌های پیاده‌گرد ساخته می‌شود. در تطبیق این طرح‌های ساحه نقلیات و کمونیکاسیون مملکت بنیاد راه و پل‌ها و نقب‌ها متخصصان تاجیک نوابسته از منطقه‌های دارای رلیف کوهی با مهنت شبانه‌روزی و پرمحصول سهمی برجسته می‌گذارند. راه‌های دارای اهمیت بین‌المللی، جمهوریوی و محلی و پل و نقب‌ها ساخته شده در پیشرفت ساحه افضلیتناک اقتصادیات کشور نقش مؤثر می‌گذارند. در پرتو دستور و هدایت‌های پیوسته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در تمام گوشه و کنار کشور کارهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه دارد. از جمله در شهر و دهات شهر اسفرا نیز تعمیر مؤسسه‌های تعلیمی سهم صاحبکاران محلی نظر است ارزیابی می‌شود. در شهر شورا با سهم صاحبکاری وطندوست رحیم جان عظیموف تعمیر کلی و از نفسازی بینای مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 8 به نام مرحمت عظیموف که سال 1949 بنیاد شده است با صفت بلند و مطابق به معیارهای معاصر انجام داده شد. مقصد اساسی عملی نمودن چنین اقدام نیک و شایسته فراهم آوردن شرایط ارزنده تحصیل برای نسل نورس است که آن از پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان سرچشمه میگیرد. امروز مؤسسه ما سیمای نو گرفت. ما آموزگاران و خوانندگان مؤسسه با خرسندی می‌آوریم. از طرف آموزگاران ما نیز کوشش به خرج می‌دهیم که تربیت گیرندگان خود را در روحیه خویشتن‌شناسی و تندرستی تربیت نماییم. مؤسسه با مساحت عمومی 1.3 هکتار دارای 15 صنفخانه‌های برهوا بوده برای 560 خواننده پیش بینی شده است. در دایره کارهای آبادانی در مکتب 4 کابینت فنی با تجهیزات زمانی
замонавӣ 3 лаборатория, ошхона, китобхона, маркази омӯзиши ҳунар барои писарону духтарон, майдончаҳои муосири варзишӣ ва маркази инкишофи кӯдак бунёд гардиданд. сараввал миннатдории худро ба ҷаноби олӣ муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон мерасонам ва ба соҳибкор азимов раҳимҷон мерасонам ки барои мо чунин мактаб яъне муассисаро сохта доданд. мо кӯшиш мекунем ки бо баҳои хубу аъло хонда донишамонро боз сайқал диҳем. воқеан яке аз самтҳои асосии сиёсати давлатии ҳукумати тоҷикистонро таъмини зиндагии арзанда ва муҳайё намудани шароити созгори таҳсилу фаъолият барои аҳолӣ ташкил медиҳад. аз ин рӯ дар шаҳри Исфара доир ба мустаҳкам намудан ва ба меъёрҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ гардонидани пояҳои моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ ва ҷорӣ кардани технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ворид ва мутобиқшавӣ ба фазои ягонаи таҳсилот таваҷҷуҳи аввалин дараҷа дода барои дарёфт, дастгирӣ ва рушди кӯдакону хонандагони боистеъдод тамоми чораҳои зарурӣ амалӣ гардида истодааст. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор. дар шаҳри Истор низ корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома доранд. сокинони меҳнатқарин ва ватандӯсти шаҳр бо ифтихори баланди миллӣ ва шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот ва соҳибистиқлолии кишвар саҳми худро дар татбиқи иқдомҳои нек мегузоранд. натиҷаи заҳматҳои пайвастаи онҳо имрӯз дар симои ободу зебои шаҳр ва баланд гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ инъикос меёбад. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъст. дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру деҳоти ҳисор корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо маром идома дорад. бахусус сокинони деҳаи баракати ҷамъияти деҳоти мирзо турсунзода тасмим гирифтанд ки қариб 4 километр роҳи деҳаашонро мунфарш намоянд. дар амалишавии ин иқдом саҳми ашхоси саховатпеша ва фаъолони деҳа назаррас аст. лозим ба таъкид аст ки 2 нафар занҳои фаъоли деҳа Сафармоҳ Саидзода ва Ҳоҷимоҳ Муродзода маблағи барои сафари ҳаҷ ҷамъкардаи худро ба ин кори хайру савоб сарф намуданд. бо иқдоми пешгирифтаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ дар арафаи ҷашни 35-солагӣ ва ҷашни истиқлолият мо иқдом гирифтаи мардуми деҳа хурду калон пиру ҷавон ва модароне ки ният сафари ҳаҷ доштанд пуле ки дар ҳаҷ бояд истифода мебурданд имрӯз ба хотири ободонӣ мана ҳамин деҳа ба хотири асфалтпӯш кардани ҳамин деҳа мана ҳамон маблағҳои худшона дариқ надоштанд. инчунин бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исор ва саҳми сокинони ҷамъияти шаҳраки Шарора ба масоҳати 2 километру 600 метр роҳи Шарора Душанбе мунфарш гардид. роҳбарияти шаҳр зимни боздид аз ҷараёни корҳои мунфаршкунӣ изҳор доштанд ки татбиқи чунин корҳои созанда дар партави сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифта яке аз самтҳои муҳими рушди инфрасохтории кишвар маҳсуб меёбад. дар ҳамин давраи 10 солаи рафтагӣ мо ҳамин роҳҳо ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ набуданд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳур ин роҳҳо аз таъмир баромада истодаанд. имрӯзҳо чунин корҳои ободонӣ дар маркази шаҳр ва шоҳроҳи Душанбе Турсунзода низ хуб ба назар мерасад. бо мақсади дар сатҳи зарурӣ баро мондани корҳои кабудизоркунӣ дар қаламрави шаҳри Исор соли ҷорӣ зиёда аз 60 000 гулу бутаҳои ороишии мавсимӣ шинонида шуданд. дар шаҳри Исор 4 адад хоҷагии ниҳолпарварӣ фаъолият менамояд ки дар хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ зиёда аз 500 000 беғ ниҳолони гуногун омода мебошад. бунёди биноҳои истиқоматии баландошона, марказҳои хизматрасонӣ, муассисаҳои таълимии замонавӣ ва муассисаҳои томактабӣ, инчунин дигар корҳои ободониву бунёдкории шаҳр аз файзу нусрати даврони соҳибистиқлолии кишвар ва иродаи қавии сокинони заҳматпешаи шаҳри Исор далолат медиҳад. мин баъд низ чунин корҳои созанда идома ёфта, сокинон бо шукргузорӣ аз сиёсати роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат пайи иҷрои чунин иқдомҳои нек қарор мегиранд. гузориши Дилшод Раҳмонзода ва Садриддин Иброҳимзода аз шаҳри Исор барои барномаи иттилоотии ахбор.
майдони умумии боғҳо дар ноҳияи Рашт 5173 гектарро дар бар мегираду боғдорони бо таҷрибааш бо истифода аз шароити мусоиду гузаронидани чорабиниҳои агротехникаи парвариш сол аз сол маҳсулнокии боғҳоро баландтар мебардоранд то дар фаровонии бозори дохилӣ саҳми бештар дошта бошанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. ба хотири таъмини сабади истеъмолӣ бо меваҳои лазизу бо сифати кӯҳистони диёр боғдорони соҳибтаҷрибаи ноҳияи Рашт бо истифода аз иқлими мусоиди диёр ҳосилнокии меваро аз 1 гектар ба зиёда аз 400 сентнер расонида дар фаровонии ин маҳсулоти серхаридор ва содироти меваҳои хушсифати ватанӣ саҳм мегузоранд. майдони умумии боғҳо дар ноҳияи Рашт 5000 гектар, боғҳои мевадиҳанда бошад 4775 гектарро ташкил медиҳаду имсол аз ҳисоби меваҳои болаззату босифати диёри кӯҳистон фаровонии бозор таъмин гардида талаботи харидор қонеъ мегардад. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Бахт барои бунёди зиёда аз 1.5 гектар боғи нокусеб бо маслиҳати олимону мутахассисони соҳа аз умқи 60 метр об бароварда баъдан ниҳолҳои ноки тоҷикию себҳои хубонӣ ва ҷаннатану самаренкоро шинонидаанд, ки имрӯз аз самари меҳнат ҳосили фаровон ба даст омад. ноки тоҷикӣ ё нашботӣ ин дар минтақаи Рашт бахусус дар пон об бисёр хуб мана ҳосил медиҳад ва сифати хубу лаззати хуб дорад ва тавонистем ки дар майдони 1.6 гектар 1 гектарашро пурра аз ноки нашботӣ соли 2005 шинондем ва парвариш кардем. ҳангоми ҷамъоварии мева хоҷагидорон ҳар як навро алоҳида дар қуттиҳои махсус ҷойгир карда дар амбор захира намудаву то моҳи май июн метавонанд бозорҳои дохилиро бо меваҳои тару тоза таъмин намоянд. дар натиҷаи мана илмро ба таҷрибаву ба амал пайваст намудан тавонистем ки ниҳолҳоро дар муддати 7-8 сол парвариш намоем ва соли алака 8-10 ба ҳосилдиҳӣ сар карда буданд. мо зиёда аз 400 сентнер аз 1 гектар ҳосил намуда истодаем. аз ноки тоҷикӣ хоҷагидорон фоидаи хеле зиёд мегиранд, зеро давраи зимистону баҳор низ дар бозор талабгору харидори зиёд дорад ва ин меваи босифату хуштам маҳз дар ҳамин ноҳия ҳосили фаровону сифати хуб дорад. сокини деҳаи лоёба Диловар Эшонов аз 1 гектар боғи нок дар натиҷаи меҳнати босамар метавонад 40-50 тонна меваи аз лиҳози экологӣ тоза ҷамъоварӣ намояд. ин дарахтони ғарқи ҳосил бозгӯи он аст ки заҳмату талоши боғдорон натиҷаи хуб ба бор овардааст. ин ҳама аз дилгармӣ ба меҳнат ва соҳибихтиёрии деҳқон аст ки дар истеҳсол ва фурӯши маҳсулот озодии комил дорад ва барои ободии рӯзгору фаровонии бозор қонеъгардонидани талаботи истеъмолии аҳолӣ бо меваҳои аз лиҳози экологӣ тоза талош менамояд. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тансиҳату хонобод бошед.